мардуми тоҷик, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ҳамин аксия сар медодум даётон аста, бас мекардем ку. Оз ҳамин директори ширката уговорит кардум гуфтем биё я аксия сар диём, я бас кидем иха мардум хеле шуд аксияҳои моро ёд караган. Гуфт майли пожалуйста давай аксията сар де. Кадом нафаре ки айноми Исмоили тоҷик, айноми каналҳои Исмоили тоҷик занг мезана, иними рақамҳои рӯи экран бидагида барои ҳаҷ дар моҳи шарифи рамазон омадан билет харидорӣ мекунад, $100 скидка. Ина ки мекунад $100 чанд меша? 1000 сомон қариб меша, 900 чанд сомони тоҷикӣ ба пули русӣ боша $100. Айноми Исмоил гав мезани $100